дар маркази Белград як бунёди хайрия барои муҳоҷироне ки тавассути Сербия ба Иттиҳодияи Аврупо ҳаракат доранд ифтитоҳ ёфт. Мардуми хайрхоҳ имкон доранд ки ба воситаи ин бунёд барои муҳоҷирон маводи ниёзи аввалия пешкаш кунанд. Тобистони соли равон шумораи рӯзафзунии мардум аз нооромиҳои ховари миёна фирор намуда Сербияро убур мекунанд. Баъзе аз ин муҳоҷиронро дар кӯчаву паркҳои Белград дидан мумкин аст. рӯзи чоршанбе ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон аз макони нооромиҳои рӯзи 3 ва 4 август боздид намуданд. Задухурди сокинони деҳаи Чоркӯҳи Исфара бо бошандагони деҳаи қирғизии Куктоши вилояти Ботканди Қирғизистон баъди бастани роҳи қирғизҳо ба қабристон аз як тараф ва бастани роҳи об аз сӯи Куктош ба Чоркӯҳ оғоз ёфта буд. Тарафҳои даргир ба тарафи ҳамдигар сангҳаво дода боиси ҷароҳати камаш 13 нафар аз ду ҷониб шуданд. таъхири ташхису аломатгузории марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон ҳамчунон баҳс рӯи заминҳои кишт ва об сабабгори чандин бархурд ва ҳатто марги мардуми осоишта шудааст. шифохонаи шаҳраки бораи минтақаи Хайбари Покистон ки 8 сол пеш бо оғози ошӯбҳои ҷангҷӯёни исломӣ аз фаъолият монда буд, қисман боз шудааст. ба қавли мансабдорон феълан бахши кӯмаки таъҷилӣ ва поликлиника фаъол шуда, то моҳи октябр бахшҳои боқимондаи ин шифохона низ ба кор медароянд. Задухурдҳо дар минтақаи қабилаҳо дар соли 2007 оғоз ёфта буданд, вале соли равон билохира минтақа ором шуд ва мардуми осоишта бозгашт ба хонаҳояшонро шурӯъ карданд.